анако дар бораи мошино гап мезанам. хоб бародари азиз, ауди $100,000 мисад. ин шӯхӣ нест. $100,000 мисол хто метонем бибинем салони дрӯнаш просто як дахшат ҳай. ҳам хушрӯе ки тамошо кунем як ҳодисае бадай. ай салони мерседес ам хушрӯе, ай BMW дам хушрӯе, гарени хушрӯе бадай. Рафтани худаш вообще ҳодисае. хоб Camry 7 пачка, Camry 6 не, Camry 7. Camry 7 медонед ӯзи $500,000 сомон болае нархаш. Range Rover 2017, Lexus, BMW хеле дахшати бадай селитраи дизели бародари азиз, бензин нест, дизел медонед, дизел қиматае. Гарени зурай бахудо мешине ҳам мефурад, фақат ҳай каданаш мегирӣ. Яхе машин одамам монда мекунад, яхе одам машин хеле мефурад кунад, хеле ҳайш кунед, инам хеле машина. хоб Camry 3 ҳаста, Camry 7 ҳаста, Mercedes ҳаста, ҳама намуди машин ҳаста. ай $10,000 то $200,000 конверта. таги 100 бигем таги 200 дона ами машина то конверто опшн ами машина ки рафтеста. барои ҳам ҳозир шумо як дастгирӣ дига кунем, ҳамира бигирем рози 28000 ша полоси партоем, 1000 дона билет дигаша ами бе ҳеҷ хичам тамом мешавад. ҳами бегай бозиш гузашт бародарез например инам бегай бозиша гузаронде, пага сарашда абетамне машинотро қабул мекунем. машинаро ай Тоҷикистон қабул мекунем, ай Москва не, ай Тоҷикистон. ҳамаш номерои Тоҷикистон, ҳама машинот дар Тоҷикистонанд. ай Тоҷикистон меем машинотро қабул мекунем. ба ҳамин хотир чикор мекунем? Дороен ҳозир як донаи дига бародари азиз так як така дига кунем, бигирем мухлисои як муҳаммадкӯе бидем пеш. агар ҳозир бошед як дастгирӣ дига кунем. нафаре ки хеш табор ҷурат шинос ягон та билет мо гирифтаги, мошин бурд кардаги, хона бурд кардаги, миллионҳоро бурд кардан. инам шумо бигирем агар ҳозир будуш мекунем. ба ҳамин хотир бародари азиз як чизгара ман шумо да бирасонам ки ман даллу бойбозем дар честне баданаш ҷавоб мегӯм. канали ман аймо рӯзи бидагиш то ҳозира фақат як минус дорад ки приза камтар дер неспорем мо.